Ҳақм дуогӯ боша ки играи чӣ буда? Бро. Шумо дида ки ма томография омадем, иншоалло имрӯз мо мебинем ки дар чӣ ҳолат. Ассалому алайкум, дӯстони азиз. Оё шумо барои гузаштан аз сарҳад душворӣ мекашед? Муҳлати ҳуҷҷатҳоятон ба охир расидааст? Пас ман барои шумо хизматрасонии ширкати Нурмуҳаммадро пешниҳод мекунам. Бо мошинҳои наву замонавӣ, бо бовариву эътимоди комил, тавассути ронандагони марду зан шуморо аз манзили истиқоматиятон то хати сарҳад бурда барои убури марз мусоидат менамоянд. Ёдовар мешавем, ки агар шумо аз номи шабакаи доктор Бахтиёр муроҷиат намоед, бароятон тахфиф ироа карда мешавад. Рақамҳо барои тамос: ҷамъ 7 926 319 59 61. Алейкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Саломи худро ба кулли мардуми мусалмон, ба кулли мардуми ғариб, айни ҳол ки дар ғарибен, айни ҳол ки навори маро тамошо мекунед. Бовари комил дорам ки ҳама шумо хубен, тенҷен, саломатен. Имрӯз рӯзи число 22 май июн мо дар шаҳри Ваҳдатем, томограф мегӯям. Бародаро, бахшиши зиёд аз шумо мепурсем ки рости гап камта саломатим хуб нашид. Ҳамин хостем ки аввал хидмат як бур бинам, саломатима хуб кунем ва иншоалло ҷои кор аниқ мекунем. Худо хоҳад, ман ваъда додагим барои ҳамаи шумо ки иншоалло мақсад бемории шуморо ман қабул мекунам. Барои ҳамин гуфтам пеш қабул кардан, ҷои корро сар кардан як навор кунем ба шумо, мақсад кунем ки ман чӣ кор кардесам. Кор мақсад шумо як ҳасте ки бародаре ки буданд ки мо ваъдашон додагим, мақсад ва ба чӣ хел бигӯям, фигурошон ҳаст мерад ки ҳамин ҳоли фиреб кард моро, ина гуфт ки мерем ҳуй мекунем, накард. Барои бародаро шумо зихӣ накунед, ҳамаш хуб мешавад иншоалло. Ҳозир ман навори мо ҳамин ки имрӯз ҳозир мо мебинем ки саломатии маро худшон мебинем ба чашм ки ман чӣ хеле саломатии ман дар чӣ қарор дорад. Иншоалло худо хоҳад мебинем. Ҳозир мо насиб боша МРТ мекунем, чӣ хел МРТ мекунем, чӣ хел дард дорем, ҳамаша ман нишон метавонам. Ҳузур инсон ҳастем. Ина бародаро, аз мо таи томография медорем. Ин докторҷон худо хоҳад ози моро мебинад чӣ гапа, чӣ проблема, бо хулосаша мебинем иншоалло. Гуфти ҳамун гапҳо, гуфти ҳамун шӯхиёмо ки кафтарчаҳоро бинем ки чуҷа пуҷа накарда бошад. Хуб, шумо биродам? Тасма бигир. Тасма бигирем? Съёмкара рафтеста? Барои хуб шаброн не? Бой ҷуни маладой не. Тамом ака бачо. Ина. Барои чӣ мегӯм ки томография кине, МРТ кине, томография те хуб аст. Ки ҳамаро мақсад блогер. Ба ҳақм дуогӯ боша ки играи чӣ буда? Бро. Боло. Боло турсарна. Арго ба ҳақм дуогӯ бошем. Хусусан подписчикои Ҷоно ТВ. Шумо шо? Мана тамом ҳамоне. Бача, чанд минути? Я савол мекунам. Чанд минути? 21 минут. 21 минут. Эй, ҷун намаз кунӣ. Офарин, ҳама одамое ки инҷо меоянд хуб мешинанд. Кафтарча тағам набошад. Кафтаро қадам рафтам овард. Чӣ сози Хайна бачаҳо, айтаи чӣ биромадем? Хайр, видеоро бо давом додан. Бахтиёрам. Ина бародаро, шумо дида будем ки ма томография омадем, иншоалло имрӯз мо мебинем ки дар чӣ ҳолатем. Инҷа ҷои масалан маркази ташхиси давлатии шаҳри Ваҳдат. Томография МРТ. Анаки мо меоем. Бо чӣ программа ҷои сирхо чӯша нишон медиҳад, чӣ каштагия? Сатуру. Бале, пештару ба ин бародарое ки ҳастанд, онҳое ки моро тамошо доранд ва ина гӯш кунем. Бародарое ки ҳастанд ки мақсад мегӯем протрузио ки миён дард ҳамиёра ина. Ин ҳаромағз мегузарад. Бале, бале. Ин ҳаромағз гузашт. Байни муҳромона L4, L5, S1, L4, L5 дискора ди. Байни дискода инҷа камтар виступ мешавад. Яъне ки ҳамина разрив меҷиқа, канала меҷиқа, канала ки ҷиқид, докторҷон баъд ҳолате мешавад ки поча дард метане, по хати метана. Ана ҳаромағз торҳои асаб мегузарад, ҳар якташ ба худаш функсия дорад. Ҳамун тора, ҳамун нерва ки ҷиқид, бисёрша миён, ба косурон, ба по дарманд меҷиқад, чунки ҳаромағза меҷиқад. Ҳолатҳое ки мешавад ки ҳамин вақте ки миёншон масалан ки ҳисоби ҳамин протрузе ки масалан ина диско ки ҷиқидаги, канала ҷиқидаги, метавонад ки по дабата дар сад фоиз, о. То она то фоиз буда, то сар мешавад. Ба пушт, ба пеш, ба ин дискои по чи дард меравад, агар аз ин калон бошад. Агар ҳамун канал ки ҷиқида бошад, ҳолатҳое ки ҳастанд ки бародаре ки шумо айни ҳол ҳастанд ки именно худат акаҷон почаҳако дард мекунад, миёнако дард мекунад. Хубтар агар як томография кунӣ хуб мешавад. Вале ки дар ин томография метавонад мақсади истимраи ки шумо мебинед, истимраи хидм, ҳамин дарда хидм дорам, ин мақсад ду точка дорам ки канала ҷиқидаги ҳисоби ҳамон ман миён дард мекунад. Худ ози фақат протрузия. Протруз ва худ ман миён додаги. Барои чи томография кардан хуб ака? Дар он барои хуб ки ғайри протрузия гириша дар ин миён меша гемангиома, меша касалои онкологический, меша касалои туберкулёз, костный туберкулёз. Ура бо дидан дар кора ки показани, противопоказани ҳастанд, яъне ки барои ҳамун массажу барои ҳамун чиз гирифтан бояд инҷо ҳамин инҷо дида мо ҳамоназа ин ҷудо карда ҷудо карда мебинем. Вақте спондилит боша, туберкулёз ё ки касалои онкологический боша, бо вақта яъне противопоказаниш чӣ мешавад? Противопоказани ҳаст, показани, противопоказани дорад ҳар як кор. Барои ташхиси ҳамин томография МРТ хуб ки ҳаминро муайян мекунад. Муайян мекунад. Ҳам ба худ ҳам бемор бо хуб мешавад, бо ба худ ҳамо доктор ки шикаст инҷо муроҷиат мекунӣ, инҷо чӣ мебинӣ, бо хубтар мешавад. Хайр, дӯстони азиз, имрӯз навори мо барои ҳамин буд ки бародарон мо хайр як чиз аз мо короче 21 омадагием. 20 дақиқа 21 расид. Бале, ҳамон канале ки рафтагия. Ман рӯзгар як 3-4 рӯз дигар мумкин бо ман мешем, барое ки мо бояд худмон як тавбат кунем. Иншоалло баъди 25 моҳ худо хоҳад бо ҷо мумкин аниқши навора сар метиҳем. Шумо ҷо ҳис кардем, фаҳмидем ки ман ваъда додам ки барам ҷоҳӣ мекунам, қабул менам бемории шуморо. Хайр ки имрӯзаш мақсад шумо фаҳмидем ки ман барои чи дер кардесам, барои чӣ кор кардесам, хайр ҳамушид. Бале. Ин ҳолата хулоса ҳамин сколиоз мегӯянд. Качавӣ. Качавӣ сколиоз. Барои худ роста меён, дидӣ? Ман ин қисми миёнат роста. Бо ҳаста качавӣ мешавад, сколиоз. Ана умедворам муайян. Сколиоз мешавад. Хай, касоне ки дар шаҳри Ваҳдат, фарқ дар Тоҷикистоне, марҳамат, ин шаҳри Ваҳдат, инам беморхонаи бародар ҳастан, ханҷа ҳастад, доктор Зайниддин бисёр инсони хуб аст. Ман мақсад ҳамин одаме ки ихлос мегӯяд, боварӣ доштум, барои омадам миёни худам дар ҳамҷа нигоҳ кардам. Беҳад чизи мақсад дуруст айда, беҳад чиз тавсия метавонам барои шумо, тавсия метавонам, ки биен ҳамҷа томография кунед. Ин ҷо ягон чиз нест. Ман худам дест ки худам кардам, значит, ягон результат ҳаст ки ман анҷом додам. Ханем хеле, бародари азиз, бо худ рафтани худо бошем, дуогӯ бошем. Рай калона, рай калон ки омадем, рост то хурда мебинем, ҳаминҷа маркази тахшиси табобати шаҳри Ваҳдат.